салом дӯстони хубам. Албатта узр ки чанд рӯз натавонистем ки барои шумо нашр омода кунем. Гап сари ин ки канали моро бо ким кадом як баҳонаи техникие, ким кадом як бо ақл дар нохунак бастааст. рости кадом сабаби техникӣ бошад то ҳанӯз барои мо рӯшан нест. Аммо оддӣ карда гӯем саҳар хестем ки канал нест. Просто несту нест. Гуфтему шуридем ки хабар доданд ки канал баста шудааст. Хулас, то омода кардани канали нав 2-3 рӯз гузашту мо натавонистем чанд навори лозимаро аз бозии Барселона пешкаши шумо кунем. Акнун ки мо канали нав кушодем, аз ҳамаи шумо хоҳиш дорем ки ба ин канал обуна шавед, зеро инҷо маҳз инҷо шумо дар бораи дастаи дӯстдоштаи худ хабарҳои зарурӣ ва видеоҳои тамошобобро ёфта метавонед. Дигар ин ки кори минбаъдаи мо албатта аз дастгирии шумо сахт вобастагӣ дорад ва умедворам инро дастгирӣ мекунед. Обуна ва як лайк аз шумо ва гуфти раҳматии Аловуддин. Кори христамо. Акнун биёед дар бораи бозии дар пешистодаи Барселона бо Севилья бигӯем, аммо пеш аз ин чун ҳамешагӣ чанд хабари муҳимро ба шумо расонидан мехоҳем. Барселона мехоҳад бо ветерани худ Серхио Бускетс як солаки дигар шартнома бандад. Эна ҳамин дин овозаву дарвозаи баланд шуда буд ки Бускетс ба Ал-Наср пеши Роналду меравад. Рости ҳамин гап аз ҳақиқат камтар дуртарак буд. Агар пеши Месси мегуфтанд бовар кардан мумкин буд. Акнун Серхио шояд як мавсими дигар ҳам дар миёнаи майдони Барса бозӣ кунад. Бошад, чаро не? гуфти урусо старикон брозди нипортид. Хабари дигар ин ки Месси аниқ ба Барселона бармегардад. Бале, Месси ба Барселона бармегардад. Баргашти ӯ дар моҳи март пешбинӣ шудааст. Фақат ин ки баргашти муваққатие мешавад ки дар он Лео мехоҳад тамоми чизу чораи дар финали ҷоми ҷаҳон доштаашро ба Барселона биёрад. Пупуш, пироҳан, хулас ҳама чизи марбут ба он финалро. Ӯ гуфтааст ки мехоҳам тамоми ёдовариҳои худро дар ин ҷо ҷамъ биёрам. Ҳамчунин Месси қайд кардааст ки баъди хотимаи футболбозӣ ҳатман ба Барселона бармегардад, зеро ӯ ва оилааш дар ин ҷо роҳат ҳастанд. Айни ҳол ӯ бо ПСЖ шартномаи худро тамдид накардааст ва дар бораи баргашти худ озод суҳбат мекунад. Ки медонад, яке диди ки дар трансфери тобистона Месси омад мешавад. Фикр мекунам бо шунидани ду хабари хуш таби шумо ҳам болида шуд ва шумо дар фикри обунашавӣ ва мондани як лайк зери ин навор хоҳед шуд. Бо яке дер накунед. Акнун дар бораи бозӣ бо Севилья ки шаби 5 ба 6 дар Камп Nou баргузор мешавад. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $100 бо промокоди BARSATG. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. баъди ғолибият бар Бетис таби Барса хело олӣ аст. Охири имсол гуфт Ҳюго по Бетис бачаи ҷайра нест ва дар панҷгунаи Ла Лига ҷой дорад. Барса баъди ин ғалаба 3 холи ҷунақдро касб карда шумораи имтиёзҳои худро ба 50 расонид. Севилья дар ин мавсим ҳоли хуб надорад ва фикр дорем ки барои Барса ки дар хонаи худ бозӣ мекунад, шояд чандон бозии мушкил набошад. Хуб, биёед як бор гуфти бародарои ӯ Паре Ағба оила кунем ки Хави киро метавонад ба майдон биёрад. Ман ростӣ намехоҳам ки Хави ҳайати бозии Бетисро иваз кунад. Шояд аз рӯи принсипи ҳайати ғолибро иваз намекунанд, ӯ ин корро мекунад. Аммо агар кард, шумо фикр накунед ки ӯ маслиҳати моро гирифтааст. Тер Стеген дар дарвоза ва чоргонаи хати дифоъро бигзор, бозам Балде, Кристенсен, Араухо ва Кунде ташкил кунанд. боварӣ дорам ин маротиба Кунде ба дарвозаи худашон гол намезанад. Хай дар дарвозаи дигаро ки нашуд, дар худат гол мезанӣ. Педриву, Де Йонг бигзор муисафеди Бускетсро дар миёнаи майдон кӯмак кунанд. Рафиняу Гави бошанд Левандовскиро дар ҳуҷум. Дар чунин ҳолат Ферран Торрес ва Ансу Фати метавонанд Рафиня ва Гавиро иваз кунанд. Кристенсен ва Балдеро Алба ва Алонсо. Хулас ин ҳайати тахминии мо аст ки пешкаш мекунем. боз акаи Хави Эрнандес худаш медонаду ҳолати бозингаронаш. Барои мо ростӣ ғалаба дар кор. Гуфти мумаи хусият Илоҳи рамхатӣ Лапортаву Пуёл бозӣ кунад. Акнун биёед як-ду факту рақамро ба шумо бигӯям. То имрӯз Барса ва Севилья миёни ҳам 197 бозӣ карданд ва дар 113 тои он Барса ғолиб омадааст. ҳисоби аз ҳама калони ғолибияти Барса бар Севилья 7-0 мебошад. Аммо ҳисоби аз ҳама калони ғолибияти Севилья бар Барселона тайёр шавед ки талхаи ягон таҳтон накафад. 11-0 мебошад. соли 1940 Севилья ба дарвозаи Барса каму ғам не 11 гол задааст. ё шояд он рӯз Барса бедарвозабон бозӣ кард чум? Хулас, ана ҳамин хел факту рақам. Албатта аз он рӯзҳо ба қавле чандин об аз сар гузашт. Барселона гуфти воимаи худмон миллион бор чемпиони Ла Лига шуду, Лигаи чемпионҳоро гирифт. Не ки Севилья ҳанӯз ҳам дар ин орзу ба ҳадди Барса расидан аст.
хуб, фикр дорам қариб ҳама гапҳои даркориро гуфтем. Як бори дигар хотиррасон мекунем ки кадом чуғуле чанд рӯз пеш канали моро баст ва мову шуморо аз ҳам ҷудо кард. Барои боз ҳам якҷоя шудан моро зарур аст ҳамагӣ ба ин канали нав обуна шавему поёни ин навор як лайки обдора зер кунем. Ҳамин кора кунед гуфти бобои ғулом беишта аз худ мекунед. Боварӣ дорам ки дар ҳамин лаҳзаҳои душвор моро албатта дастгирӣ мекунед ва мо барои шумо наворҳои гарени пешкаш мекунем. Барои имрӯз тамом. Бо умеди пирӯзии Барсаи бузург хайр. Худо ёру Муҳаммад ҳамроҳатон.